бинои нави муассисаи давлатии мактаби кӯдаконаи санъати шаҳри Турсунзода дар асоси раҳнамоиҳои ҳамешагии сарвари фарҳангпарвари мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд карда шудааст. бинои нави сеошёнаи иншооти фарҳангию маърифатӣ дар шаҳри Турсунзода аз 15 синфхонаи муҷаҳҳаз бо лавозимотҳои хониш аз ҷумла рассомӣ, фортепиано, рубобҳои гуногун, дутор, карнай, доира, овозхонии эстрадию шашмақом, хореографӣ, толори хурди консертӣ, китобхона ва 3 утоқи маъмурият иборат мебошад. Дар мактаби кӯдаконаи санъати шаҳри Турсунзода барои омӯзиши нозугиҳои гуногуни санъат ба 220 ҳунаромӯз 25 нафар омӯзгори бо таҷриба ба фаъолият ҷалб гардидааст. ман Муҳаббат Файзлузода дар мактаби санъати шаҳри Турсунзода дар асбоби дутор таҳсил менамоям. аз хурдӣ ман ин асбобро ёд гирифтанро орзу доштам ва дар ин ҷо ба мо муаллимаҳои бо таҷриба дарс медиҳанд ва ман то ҳамин вақт ҳама нозукиҳои асбоби дуторро ёд гирифтам. ман дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кардам ва то даври минтақавӣ рафтам ва ман боз кӯшиш мекунам ки боз ба дигар озмунҳо ҳам иштирок карда ҷойҳои сазовонро ишғол намоям. муассисаи давлатии мактаби кӯдаконаи санъати шаҳри Турсунзода соли 1961 таъсис ёфта дар солҳои соҳибистиқлолии кишвар бо таваҷҷӯҳу дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шароити ҳунаромӯзии наврасон дар он ба талаботи замон мувофиқ карда шудааст. роҳбари муассиса иброз медорад ки назар ба солҳои гузашта имсол кӯдакону наврасон зиёдтар ба азхудкунии касб фаро гирифта шудаанд. дар озмуни ҷумравӣ ки аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгирӣ гардидааст, Тоҷикистон ватани азизи ман зиёда аз 12 нафар дар даври аввал ва баъдан 2 ансамбли калоне ки аз тарафи омӯзгорон ташкил шудааст, ансамбли доиранавозон ва ансамбли дуторнавозон ба даври дуввум ва севум рохат ёфта сазовори диплом гаштаанд ва аз тарафи шӯъбаи рассомӣ бошад, санъати тасвирӣ 3 нафар шогирди муассиса соҳиби диплом ва 1 омӯзгор соҳиби сипоснома шуд. омӯзгоронро бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ намуданд. масъулони муассиса ҷиҳати тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва арҷгузорӣ ба фарҳанги пурғановату оламшумули миллӣ кӯшишу ғайрат менамоянд.